дӯстон, пазмон шудед, омода шавед ки 10 дақиқаи ояндаро хӯшу ҷолиб гузаронед. ҳафтаи гузашта шабакаҳои иҷтимоӣ пур аз хабару навидҳои аҷиб буд. Мо бошад танҳо аз ҳама арзишмандтаринашонро интихоб кардем. блогирони оянда кистанд? Дар Душанбе як омӯзиши махсусе барои блогирони навкор гузашт. Ҷонибек Муродов ба Дубай рафт. Бо чӣ нақшаҳо? салом дӯстони азиз, мухлисони гиромӣ ва тамошобинони Азия плюс. Меҳринигори Рустам тарзи ҳаёти солимро интихоб кард. Ин чӣ маъно дорад? Гурӯҳи Авесто клипи нав бо суруди тозаи худ дар бораи Душанбе намоиш дод. Мардум онро чӣ гуна қабул кард? баъди танаффуси тӯлонӣ Абдурозиқ чӣ гуна суруд омода карда истодааст? нигоҳ ба таърихи хеш Диловар Сафаров филми кӯтоҳ дар бораи Бухоро пешкаш кардааст. Наворҳо дар худи шаҳри қадима бардошта шуданд. Ин ва дигар хабарҳо дар барнома. шурӯъ мекунем аз хабари тоза барои мухлисони Зулайхо Маҳмадшоева. Овозхони Хушсалиқа инак албоми деринтизорашро тақдим мекунад. Маросим дар яке аз тарабхонаҳои шаҳри Душанбе шоми имрӯз мегузарад. ӯ даҳҳо ҳунармандони шинохтаро даъват кардааст. албом бо номи намебахшам ба шунавандагон рӯзи 20 ноябр дастрас мешавад. онҳоро метавонед дар канали Сароянда дар YouTube бишунавед. инчунин ӯ ваъда дод ки дар ояндаи наздик консерти худро баҳри мухлисон ташкил хоҳад кард. дӯстон, тасаввур мекунед ки Рафаил Гулов муаллим бошад? Бале, ӯ тӯли 3 рӯз ба блогирони навкор дарс дод. дар омӯзиш 20 наврасу ҷавон ки аллакай блоги муваффақ доранд ва онҳое ки ҳанӯз мавзӯъ ва платформаи блоги худро интихоб накарданд, иштирок намуданд. будущий блогери Таҷикистона. дар тренинг Рафаил дар бораи кори худ қисса кард. ҳамарӯза фаъол будан, тарзи дурусти гирифтани акс, сабт намудани видео, интихоби мавзӯъ ва ғайра. пас аз тренинг иштирокчиён блогҳои худро офарида ҳамарӯза маводҳои навро пешкаши истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ мегардонанд. тамоми маводҳоро метавонед бо хэштеги «Види свой блог с Кабар» пайдо намоед. Ҷонибек Муродов ба Дубай сафар кардааст. Сароянда ҳамарӯза наворҳоро аз он ҷо дар инстаграмаш ҷой дода, ба обуначиҳояш дар бораи ҷойҳои тамошобоб нақл мекунад. мехоҳед якчанд наворро бубинед? марҳамат. манзараи беҳтарин. омадем бо синоҷон барои ужин, барои шонхӯрӣ. оид ба сафари Ҷонибек саволҳои зиёд пеш меоянд. мақсади сафар чист? чӣ гуна сароянда тавонист дар давраи пандемия ба хориҷа сафар кунад? мо инро аз худи овозхон пурсидем. бо даъвати ёру дӯстон ва рӯзҳои наздик, зодрӯзи яке аз дӯстҳои наздики мо дар ин ҷо баргузор мегардад. табрик мекунем, 3-4 суруд шояд мехонем ва ҳам истироҳат бо ёру дӯстҳо. чӣ бояд кард барои рафту омад? чиптаро мехарид, мери тест месупорӣ, ҳатман справка лозим. без справка аз аэропорти Душанбе ба тайёра шида наемад ва ҳатман справкаро дар Дубай низ нишон медиҳӣ, аз дастат дар аэропорт медиҳӣ. вақте ки ба Дубай расидӣ, боз дар аэропорт тести нав мегиранд ва дар он ҷо аз ман илтимос карданд ки тӯли 24 соат илтимос аз меҳмонхона берун набароед, то ки ҷавоби тест биёд. дар мобайни як рӯз ба ман смс омад ки ҳамаш тоза ва шумо истироҳати хуш ва худро эҳтиёт кунед. бемаска дар Дубай ягон нафарро намебинед. ягон нафар дар ин ҷо ҳама бо маска. бисёр дар дараҷаи олӣ риоя мекунанд. дар ҳар як қадам гӯем дасттозакунию ҳамин спирту ҳамин чизо. Меҳринигори Рустам бошад тарзи ҳаёти солимро пеш мебарад. ситора дар толори варзишӣ тамрин намуда, пайваста наворҳо ва аксҳои машқи худро дар саҳифаи Инстаграм мегузорад. сароянда навиштааст: як машқи дигар қадами дигаре барои пирӯзӣ аст. варзиш ба нигоҳ доштани мушакҳо ва солимии бадан мусоидат мекунад.
касоне ки муддати тӯлонӣ дар хориҷанд, эҳтиёт бошед. Клип ва суруди нави гурӯҳи Авесто шуморо бетаъсир намегузорад. Носталҷӣ ва пазмонӣ ба шаҳри дӯстдошта Душанбе. Ин аст мавзӯъу мазмуни суруд. Душанбе, Душанбе, понедельник. Я вернусь в этот город родной. муаллифи суруд оҳангсоз ва мусиқачии маъруф Павел Турсунов мебошад. Ӯ дар Душанбе лаҳзаҳои беҳтарини ҳаёташро паси сар кардааст. Кӯдакиву солҳои донишҷӯӣ, кор дар тоҷикфилм ва дигар давраҳои хотирмон. хотирот дар бораи шаҳри ҷавонӣ солҳои тӯлонӣ қалбашро гарм нигоҳ медоштааст, ки ҳосилаш таронаи мазкур шуд. клипро тамошобинон хеле гарм қабул карданд, шахсоне ҳатто ашк рехтанд. Инро истифодабарандагони YouTube низ қайд намуданд. беҳтарин тахмина, бисёр суруди хубу таъсирбахш барои мо, ки аз ватани азизамон дур ҳастем. Ташаккур ба гурӯҳи Авесто. Ман мухлиси шумо. суруди ҷонкоҳ, видеои ҷолиб, эҳсосоти ғайривоқеӣ ва чун ҳамеша Авестои олиҷаноб. Ман дар ҳақиқат ашк рехтам. Ташаккур барои шумо. Ташаккур барои чунин клипатон. боз як хушхабар барои мухлисони Абдурозиқ. Ӯ дар инстаграми худ навореро аз сабти суруди наваш ҷой дод. Дар ин навор дида мешавад, ки сароянда дар студияи сабти овоз қарор дорад. гуфтаниам, ки суруди нав бо клипи нав пешниҳод мешавад. ҳунарпеша Гулбаҳор Ғафорова иштирокчии навбатии намоиши интернетии Бонуи ҳаматарафа гардид. Дар Душанбе Бонуро пешвоз гирифта барои сабт тайёр карданд. нашуд. ай би худатон барои ки шумо пеша вай накарда будед. ҳамун чие гуфтати ҳа? не илтимос. ҳоз ба вай мегӯед. ин бобер кардати ба вай мегӯед. рафтем. чӣ кор кунам? ай бехаш. ай решаш. ай дод. ҳамихе. бону аз санҷишҳои душвори зиёд гузашт. Дар барнома оид ба вазни ҳунарпеша шӯхиҳои зиёд буданд. худи Гулбаҳор Ғафорова низ аз онҳо хафа нагашт. баръакс, худ низ ҳазлу шӯхӣ менамуд. серкас фақат мегӯяд шумо бениҳоят апа бонуи зебо ҳастед, бонуи хушрӯ ҳастед, лекин ҳами камтар вазнтон фарқ доред, камтар хароб шавед мегӯянд инстаграмба. ҳозир ин тема ки ҳозир шуд барои ҳамаи мо гуфтани ки вақте ҳам саварам гуфта ки агар ту 2 грамм хароб шавӣ ко ҷавобта метиҳам гуфтани. блогери тоҷик Диловар Сафаров филми хешро дар бораи таърихи Бухоро пешниҳод намуд. Диловар ҳамроҳи дигар ҳамкасбаш дар ин шаҳри қадима чарх мезаданду дар бораи таърихи он нақл мекунанд. Бухоро шаҳри дерину нозанин. тӯли як ҳафта видеоро қариб 50 000 нафар тамошо намуданд. ин буданд ҳама хабарҳое ки мо тӯли ин ҳафта дастрас намуда манзури шумо гардондем. бо мо бимонед. хайр.